фармон додастанд ки дар Тоҷикистон ҷиҳод фарзу айн шудааст. муроҷиати ман ба ассотсиатсияи блогерҳои тоҷик, ба он шахсиятҳое ки дар платформаи ютуб сухан мегӯянд, худтонро блогер мегӯянд, оё шумо ҳам кар ҳастед, ҳам кур ҳастед? ассалому алайкум бародарон. ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ хоб ду шахсияти уламои афғонистон, яке абдулқодири ҳомид, дуюм аҳмади фирӯз, фармон додастанд ки дар Тоҷикистон ҷиҳод фарзу айн шудааст. ман ба ин ду шахсият видео кардам ва дар шабакаи иҷтимоӣ мебурояд. муроҷиати ман ба ассотсиатсияи блогерҳои тоҷик, ба он шахсиятҳое ки дар